Салому алайкум дӯстони азиз, апаҳо, хӯаро, бародаро, кадоме дар канали мо тамошо мекунанд. Хоб дӯстон, канали мо канали Душанбе Сити медонен. Ҳар рӯз хонаҳои нав заминаки мепартем, квартираро мепартем дар канал. Хоб дӯстон, барои реклама гуфтем ки дар номрои админ занг мезанем, дар болои экран кӯмак мерасонем. Хоб бародарое ки канали моро тамошо мекунанд, хоҳиш мекунем ки канали моро дастгирӣ кунен. Ҳар рӯз мо видеои нав мепартем. Лайк монед, комментария нависем, нениҳои хутуна дар видео нависен. Хоб дӯстон, хонаи навбатии мо дар ноҳияи Фирдавсӣ, қишлоқи Чимтепа, кӯчаи автомобил меган, ай тарафи корвон поста мезгари поёнтарак тарафи дасти рост раҳ мешава. Қишлоқи Чимтепа дӯстон, ина хона оз медонем полни дастканал намефаҳмонем хонара дӯстон. Ина хона бародаро гир ба гирдиш заборай, гир ба гирд цемент блок. Хоб дӯстон, хона 4.5 сотиқай, хона полни ба кирпичи пухта жони сохта шудагиай. Подвал дорад дӯстон, якум ошона, ду ошона плюс подвал. Хона дар ҳолати миёна қарор дорад, мақсад ремонтш хеле соз нест. Яхеш инаи хона триза надорад, яхелеш триза дорад, инам хеле просто пеш зиндагӣ кардагӣ будан, мондагӣ рафтагӣ будан, зиндагӣ надоранд ӯзиҷада. Хоб ин тарафо свет ҳаст, обшам ҳастай. Обо качалкай ака? Обошон качалкай. Моторш мезани, а так качалкай. Ин соатакия ки чия? Дастқати нехи качалкай. Фаҳмо ака. Хоб обши бародаро 8 дар хонай. Нигоҳ кунед, ози як хона инаиҷара хона ҳисоб кардан. Полни битонаи байни якум дим аналита. Инаиҷара як хона ҳисоб кардан, ина фундамент полни рехтагиай. Просто ози торикай камтар ин чизро ҳамаша мебурурам. Иҷара хона ҳисоб кардам, барое ки хонада туғриш кардагиай. Якум ошона фақат дараша истнай дӯстон, оз якум ошона медуруем, сёмка мекунем, ба дастш мерим. Ин тризаи подвал. Хоб ина ба дарун ромадем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Нигоҳ кунед. Дараш пеши дараш ин калидорчай дӯстон. Бошин хеле рамка кардагиай. Хоб дар дуюм ошона гуфтем ки ду дар хонаю якта кухня. Якум хонаш. Полнахе ремонташон намхеле дӯстон. Хонаи калоне хонаро ами квадратушона гуфтем тамом, мақсад намедонем чанд ба чанд точно. Гуфтем ки 96 квадратай якум ошона. Қати дим ошона ҳардуш 96 квадрати, подвал квадратша намедонем, камтарай. Мумкин 70 бурая, мумкин камтарак. Хоб дӯстон, якум хона дидем, набояд дигунги хона медароем. Светош ҳаст. Дигунги хона. Инҷа ҷои кухня мешава. Триза. Тарафи ин хонае ки настройка лесиса ба дуюм ошона. Хоб боз мебарем
ба дуюм ошона отдельный раҳиш ай субр омада намеша мақсад отдельно меброи ай берун баромадем ба берун ҳавлира нишон митем бо хона гуфтем ба кирпичи пухта сохта шудаги 8 хона обши неҷа бо ҷои нахели ягон чӣ монда гардироб бигем ягон навискадаги унҷо бушка ӯ ай хидмона айми хона яка не уна боло да чия на об бошка хоб ина подвал дӯстон ин лесниса ба дуюм ошона оз мебарем инаи подвал шудастон подвалш қимо надора инахи подвалда ду дар хона як кухня нами хона ина як хона болуш малалита сташкарехтаги инаи димги хона ҷои баняш мигем инаи тарафқати дуюм ошона мебарем дӯстон хоб дӯстон ина нигоҳ кунед ванна туалети беруна дора ванна душевоша термикс кафелкадаги болош пластик инҷо туалети заминӣ чӣ надора канализатсия надора хоно отоплени нест септикам нест пока нашуд обуш ҳозиаш номаълума як ҷо мера ба фикрам ҳамиҷа ҷамъ мешава обуш хоб ин аҷа ина хеле бо кирпичи жонихати дар хона сохтага ин хонора мисол 8 дар хона об чӣ мегем ин хона давай ҳисоб намешава ёра просто отдельно оз ҳисоб камекунем ина хеле як хона бигем ина аҷа калидор мешава чӣ мешава намедонам ҷони ванна туалет ина димги хонаш болоши чӣ надора кирпичи пухтақати сохтага ин хонора ҳисоб намекунем мақсад даё хоб мебарем дӯстон ба дуюм ошона агар подвал қати бигем сеюм ошона меша кухня якум ошона болош мансарда дӯстон ҳеҷ кӯкадаги нест ина болоша нест баналита нест неҷа ҷои ба фикрам трезои калон дуюм ошонашам 96 инаи мансардам ҳамихи ҳисоб мекунем 96 квадрати беғазай подвалаш ина як хонаи калон болоши чӣ кӯкадаги нест дӯстон инаи пушти хона ҳисоб мешава и вообще хонаи ҳамсоя мақсад деволи ё нест хуб як хонаи калон дӯстон инаи берун калидорак меша инаиҷа хол бигем инги балкон инаиҷа монолитка такида болош сетриза пеши дома инаита як хонаи дигариш сетриза пеши ҳавлӣ дӯстон тагиш монолитай ин ростаки балкона мебинен пеши холда як хона мешайна хеле
дуюм этаж да 3 дар хонаю баня. Не хона худаш да баня дора. Ҳеҷ ку кадагириса болош хам машин хуя мустон. Хона намерше забори ҳамин мисол гир ба гирдиш цемен блока инҷа гуфтиам ки чизе аст намедонам просто болош навис кадагиай инҷа ҷои вана туалет бучкаи об. хоб мефармоем бародаро ба ҳавлӣ пол ниёзи дастканала гап мезанем чанд сумаи нарх навош номрои соҳиби хонаро мемонем занг мезанен ҳатман боз ҳавдо мешавад хона. хоб як бор дига мефаҳмонам дӯстон хона қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ қишлоқи чимтепа кӯчаи автомобил 4 сотиқай хона ба кирпичи пухта сохтагай 8 хона обши якм этаж подвал бигем подвалда 2 дар хона як кухня дуюм этажда 2 дар хона як кухня сеюм этажда ки дуюм ушонара бигем беғазаи подвал 3 хонау баняу туалет. хоб инаи хона қати мисол 8 меша агар 7 ҳисоб кунем хона қати ӯ хоное ки лава ҳисоб накардем дӯстон. хоб дӯстон нархи хона гуфтем квадрати подвалаш камтаракай ҳар диё 96 якм дим этаж 96 квадратия. хоб нархи хона бародаро 480 000 сомон бо муомила дора мақсад арзон мекунанд. номрои телефон 907 01 99 60 я номери дига аст 933 16 43 16 дӯстон. хоб нашуд реклама дар номерои админ 115 61 53 53 дар було экранбудагӣ занг занен барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хона